Ассалому алайкум, ҳамватанои азиз. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. Умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. ҳамватанои азиз дар куҷо бошед, дар амони Аллоҳ бошед. Дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳамватанои азиз, агар мо дар фикри якдигар набошем, як бегона дар фикри мо нест. Иншоаллоҳ мо бародари азиз мана авиакаси худмои кушодаем, мана акали ширкати. Салому алейкум ба ҳама подписчиков ва ҳама бародарои тоҷик аз шаҳри Екатеринбург. бародари азиз, шумо дар шаҳри Москва, дар тамом дар Тоҷикистон, дар куҷое бошед, билет барои шумо иншоаллоҳ арзон. Мана дар Хуҷанд иншоаллоҳ барои Хуҷанд Екатеринбург 25000 иншоаллоҳ уже билет арзон шудагӣ. Бо худо хоҳад аз номи канали мо гап занед, бо иншоаллоҳ аки Алишер скидка мекунанд. иншоаллоҳ аз номи канали фикри шумо гап занед. аз Екатеринбург Тоҷикистон, аз Екатеринбург Москва, тамоми ҷо билет ҳаста иншоаллоҳ. Аз Тоҷикистон любой шаҳри Россия, ай Россия Тоҷикистон, аз Ӯзбекистон ҳам ба Россия, аз Россия ба Ӯзбекистон ҳамаш ҳаста иншоаллоҳ. аз чери Самарқанд, тамоми ҷо ка Самарқанд кати 8000 7000 то 5000 иншоаллоҳ барои шумо ёфта метем билет. иншоаллоҳ номерои аки Алишер дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. Дар паноҳи Худо иншоаллоҳ бо аг насҷот, кор насҷот, документ, прописка, любой хизмат биромад, занг мезанед аки Алишер. иншоаллоҳ дар хизмати шумо ҳастем. худатонро эҳтиёт кунед ҳамватанои азиз, дуогӯи мо бошед. ассалому алайкум.